Я Шафатов Шахзод из Узбекистана, гражданин Узбекистана. Родился 07.07 1998 году. Я всему российскому народу, нас, русские девушка, русские парни, всему буду свои изменения спросить. Больше никогда в жизни такой ошибки не повторяю. Я свои ошибки признаюсь в социальных сетях. Вот, я писал в WhatsApp. Вот, больше никогда в жизни у меня не повторяется такая ошибка. Вам прошу, вам, пожалуйста, вот больше никогда в жизни не повторяется. Меня простите, если сможете. Ассаламу алайкум, дорогие друзья, братья, сестры, таджики и узбеки. Если вы хотите проверить свой загранпаспорт, тогда я предлагаю вам брат Умара, который в короткие сроки разберется с вашей работой и проверит ваш паспорт. Напишите на этот номер, который в экране, с WhatsApp по доступной цене, который поможет вам. Ассаламу алайкум, дӯстони азиз, бародарову хоҳаро ва ӯ бародарое, ки дар ғарибӣ ҳастен, кор кардесен, меҳнат мекунен, аз саҳар то бегара дворникӣ мекунен, стройкада кор мекунен ва шумо зан надорен, майл ба духтарои рус гап задан дорен, эҳтиёт бошен ва ин навора то охир тамошо кунед. Дар видео лайк монед, то ки ранги шумо дигар бародаро ҳам бибинанд. Бародарое, ки шумо дар Россия ҳастен, эҳтиёт бошед. Ин як положение, ки наворе, ки шумо дар аввал дидед, ин барои подстава ва шарманда кардани мигрантҳо дар бораи мардуми рус аст. Шумо эҳтиёт бошед. Медонам, шумо бо воситаи Контакт, Друг вокруг, Телеграм, дигару дигар сайтҳо духтарои рус қатӣ чахчах мекунед ва духтарои рус қатӣ мигрантҳо суҳбат мекунанд. Мақсадшон аз шумо пул канданай ва шуморо ба встречаться даъват мекунад. Шумо меред, шуморо меқапанд ва ҳамин хел на колено мешинену баъд мегӯен: «Мара мебахшӣ, ман хато кардам, и айби ма буд, и хел буд». Ӯ вақт дигар дер мешавад. Шумо то ҳадди имкон вақт доред, эҳтиёт бошед аз ҳамин хел положение. Вақте ин навори шуморо мегиранд, дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр мекунанд, авлоди шумо, акаву додару апаву хоҳару падару модари шумо мебинад, мега: «Ина, мегам, фарзанди ман дар чӣ аҳволу ба чӣ коро машғулай?» Ҳамин кор ба шумо дурустай ё ки мезеба ё маъқулай? Не, маъқул нест. Ман медонам, ки маъқул нест. Барои маъқул набуданаш не, ки шумо эҳтиёт кунед ай ҳамин коро, ай ҳамин социальныйо, ай ҳамин хел положениё шумо эҳтиёт кунед. Фақат меҳнате кардесен, биёен дар инҷа як зани солиҳа насибатон бигарда, бигирену зиндагитона пеш баред.